ба иттилои амидховар зимистони хушкии Италия нигарониҳоро ба бор меорад, ки кишвар метавонад дубора ба хушксолӣ дучор шавад. зеро тибқи маълумоти олимон ва гурӯҳи экологӣ дар кӯҳҳои Алп бориш аз меъёр камтар шудааст. соли гузашта мамлакат баҳтарин хушксолиро дар 70 соли охир аз сар гузаронид. иттилоъ медиҳад Казинформ. дар шаҳри Венетсия, ки дар он ҷо обхезӣ маъмулан мушкилоти асосӣ ба ҳисоб меравад, ба камшавии ғайриоддии об дучор гаштанд, ки боиси хушк шудани баъзе каналҳо шудааст. сайёҳат бо қайиқҳо ва нақлиёти обӣ душвор гардидааст. сабабҳои асосии пайдо шудани хушкӣ кам будани борон, фишори баланди атмосферӣ, равандҳои пуррагии моҳ ва баҳр мебошанд. моҳи июли соли гузашта Италия ба хушксолии шадид дар 70 соли охир дучор гардида, дар минтақаҳои атрофи дарёи По, ки истеҳсоли тақрибан 3/1 маҳсулоти кишоварзии давлат ба онҳо рост меояд, вазъияти фавқулодда эълон карда шуда буд.